дар расми ифтитоҳи корхонаи истеҳсоли гулоби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Тоҷикистон Табиб Доруроз дар ҷамоати деҳоти Боғистони ноҳияи Шаҳринав, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сафири Ҷумҳурии Исломии Эрон дар Тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва дигарон иштирок намуданд. Сохтмони корхонаи истеҳсоли гулоби Тоҷикистон Табиб Доруроз бо иқдоми соҳибкорони Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо соҳибкорони Ҷумҳурии Исломии Эрон аз соли 2018 оғоз гардида, масоати бинои иншоотҳои ёрирасони он 6000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Дар коргоҳи истеҳсолӣ дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз Ҷумҳурии Исломии Эрон ва Ҷумҳурии Булғористон бо маблағи 7 миллион сомонӣ ворид гардида васлу насб карда шудааст ва раванди истеҳсолот бо навтарин технология иҷро карда мешавад. корхонаи мо зиёда аз 10 намуд обҳои гиёдармонӣ тавлид мекунад ва дастгоҳҳо аз давлатҳои Эрон ва давлатҳои Булғористон ворид карда шудааст ва талаботҳои замонавӣ, технологияи замонавӣ ҷавобгӯ мебошад. иҷрои корҳои сохтмонӣ бо маблағи 2 миллион сомонӣ анҷом дода шуда, дар рафти он мутахассисони ватанию хориҷӣ ҷалб гардиданд. Коргоҳи нави саноатӣ дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар дар фазои мусоиди соҳибкорӣ бунёд гардидааст. барои таъмини корхона бо ашёи хом дар масоати 27 гектар қитъаи замин парвариши гули садбарги навъи роз ва лавандаи аврупоӣ ба роҳ монда шудааст. Дар корхонаи мазкур зиёда аз 100 нафар коргарони маҳаллӣ ба ҷамъоварии ашёи хом ва истеҳсолу бандубасти маҳсулоти тайёр машғул буда бо маоши хуб таъмин гардиданд. бояд гуфт ки шумораи зиёди коргаронро дар ин ҷо занону бонувон ташкил медиҳанд, ки ба шуғл фаро гирифтани ин қишри ҷомеа аз дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати мамлакат дарак медиҳад. мо шукрона мекунем ки дар деҳаи мо корхонаи калон кушода шудааст. аз саҳар соати 8 то соати 5 мебием кор мекунем, маоши хуб мегирем. мо айрӯи маоши инҷа зиндагимона пеш мебарем. мо духтарои деҳот бисёрӣ ҳастем. як қисмамон гул мечинем, як қисмамон дар завод кор мекунем. раҳмат ба ҷониби олӣ ки моя дастгирӣ мекунанд, ҳамхе корхонаҳо дар деҳати имо кушода мешаванд. ҳоло дар корхона 10 номгӯи маҳсулоти табобатӣ аз ҷумла гулоб ва равғани гули садбарги навъи роз истеҳсол гардида, иқтидори солонаи он 200 тонна маҳсулоти табобатӣ ва шифобахшии тайёрро ташкил медиҳад, ки дар шароити деҳот иқдоми наҷибу созанда ба ҳисоб меравад. маҳсулоти истеҳсолшаванда комилан табиӣ буда, дар он ягон моддаҳои иловагӣ ворид карда намешавад ва тибқи озмоишҳои гузаронидашуда ба бемориҳои фишорбаландӣ, системаи асаб ва узвҳои ҳозима дармонбахш мебошанд. маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхона дар баробари таъмини бозори дохилӣ ба содирот нигаронида шуда, айни замон ба давлатҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Ҷумҳурии Мардумии Чин ва Ҷумҳурии Қирғизистон содирот карда мешавад. соҳибкорон иқдом гирифтанд, ки дар оянда аз ҳисоби заминҳои бекорхобидаи ғайриобӣ масоати замини кишти гули навъи розро афзоиш дода, дар баробари ин парвариши дигар гулу гиёҳҳои шифобахшро ба роҳ монда, иқтидори корхонаро афзоиш диҳанд ва дар ин замина ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар деҳоти ноҳияи Шаҳринав саҳмгузор бошанд.